дуруди бепоён. Ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам ва ба саволҳои зиёди шумо имрӯз дар бораи навиштани аризаҳо ба мақомотҳо ман ақаллан мухтасар каме ҳам ҷавоб медиҳам ва дар баромадҳои оянда бо низ ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. ман ҳаминро ба шумо мефаҳмонам ки агар шумо хоҳед ки аз болои ҳукм ё ки ҳалномаи судӣ ба судҳои болоӣ шикоят баред, фаромӯш насозед ки агар шумо ҳуқуқшинос набошед мушкилӣ мекашед. фақат шумо бояд дар ин бора ба ҳуқуқшинос ба адвокат муроҷиат кунед, то ки онҳо дар асоси кодексҳо, дар асоси қонунҳо аризаи юридикӣ навишта ба шумо диҳанд ва шумо онро пешниҳод кунед. фаромӯш насозед, аризаҳои дигарро худи шумо метавонед нависед. мана чихеле ки дар ҳамин ҷо бланкаи ҳамин ариза мана нав чихел аст. ҳамин ариза коғази сафед ки гирифтест, аз тарафи мана бинед дасти рост аз кунҷ ба кӣ менависед. масалан гирем менависед ки ба раиси суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ё ки ба прокурори генерали ҷумҳурии тоҷикистон ё ки ба вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон менависед ному насаби ҳамон вазирро, мансабдорро ва дар поёнаш аз ки аткаго мана аз ки мешавад, аз сокини ноҳияи масалан гирем ноҳияи исмоили сомонӣ шаҳри душанбе ё ки аз сокини ноҳияи ҳисор ҳамон пурра суроғаи худро менависед ва ному насабтона менависед. мана ҳамин дар ҷои аткого баъди ин менависед телефони худро ё ки электрони поштаи худро менависед. ба дар байни коғаз анамихед заявлени ариза навишта мешавад ва аз ин тарафи чап аз аввал аз абзац сар мешавад. ҳамон чизе ки хоҳиш доред, чизе ки пешниҳод мекунед, ҳамонро менависед ва дар поён ҳатман рӯз моҳ солро менависед ва аз кунҷ аз ин тараф ному насаб ва имзои худро мегузоред. фаромӯш насозед ки ҳар як аризае ки шумо менависед ду нусха бояд навишта шавад. ғайри ин агар дар мақомоти ҳуқуқи шумо поймол шавад аз тарафи ягон идора мақомот, фаромӯш насозед агар дар тоҷикистонед ё дар русияед, дар русия масалан закони федеральный закон аз 2 май 2006 сол таҳти рақами 59 ҳуқуқи муроҷиати шаҳрвандон вуҷуд дорад. илова бар он аз 27 декабри 2018 тағйирот иловаҳо шудааст ва шумо дар асоси ин қонун, яъне қонун дар бораи муроҷиати шаҳрвандон, агар шумо дар русия бошед, шаҳрванди русия ҳам набошед, яъне ки разрешение на работа дошта бошед, РВП дошта бошед, вид на жительство дошта бошед, шумо ҳуқуқ доред баробари ҳамин шаҳрвандони русия ариза пешниҳод кунед ба тамоми мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи Россия дар асоси анами федеральный закон аз 2 май 2006 таҳти рақами 59 ва илова ба он аз 27 декабри 2018. шумо метавонед ки ба тамоми мақомоти идораҳо фақат аризаи хатӣ пешниҳод кунед. ҳеҷ вақт муроҷиати даҳонӣ накунед. дар ягон мақомот муроҷиати даҳониро пурра баррасӣ намекунанд, кор яктарафа меравад. ҳатман ки шумо ариза пешниҳод кардед, фаромӯш насозед ки ҳамон аризае ки шумо пешниҳод мекунед ду нусха ки шуд, дар ҷои ҳар як мақомот дар ҷои аризасупорӣ, яъне канцелярия ё ки шӯъбаи умумӣ ҷои аризасупорӣ ҳатман рафта ариза супоред. ягон корманди мақомот гӯяд ки биё аризатона гирам, қабул мекунам, шумо рафтан гиред, бовар накунед. равед ба ҳамон ҷои канцелярия шӯъбаи умумӣ гӯяд ки ман дар асоси қонунӣ аризаамро месупорам, шумо қабул созед, дар дафтари ҷои кортон қайд кунед ки ман ариза додам ва дар як нусхаи он имзо монда тиҳед. аксарияти вақт мизоҷон ба ман занг мезананд, мегӯянд ки мо ариза бурдем, як дона супоридем ва рафтем ва баъди як моҳ мерем, ягон аризаам нест, ягон беҳбудиам нест. фаромӯш насозед, анам хел журнал мешавад дар ҳар як вазорат, идора, суд, прокуратура, ҳамаи ҷои аризасупорӣ махсус мешавад. шумо меравед, талаб мекунед, мегӯед марҳамат аризаи манро гиред. онҳо дар анами журнал менависанд ному насаби шуморо, рақами воридоти аризаи шуморо ва рӯз моҳ солро менависанд ва дар аризае ки дар дасти шумо менависанд рақами воридот, аризаи воридоти шуморо ва рӯз моҳ солро менависанд ва имзо мегузорад. ҳамин нафаре ки аз шумо ариза мегирад имзо мегузорад, гирифтам гуфта. ва баъде ки аризаи шумо баррасӣ нашуд, шумо метавонед ки зина ба зина ба мақомотҳои аз он болотар шикоят баред дар асосе ки шумо ариза додаед. вақте ки шумо аз поён ариза надода яку якбора ба мақомотҳои болои ариза диҳед, аризаи шумо баррасӣ намешавад, баръакс баргардонида мешавад ба мақомотҳои поёнӣ. аз ин лиҳоз шумо бояд ки аз поён ба боло аризаҳо, шикоятҳо, муроҷиатҳо кунед. ва нафароне ки подписчик ҳастед, обуна ҳастед, хоҳиш мекардам ба дигарон поделиться кунед ба воситаи телефон ё одноклассник ё фейсбук, то ки дигарон низ бифаҳманд. бисёр зангҳои телефонӣ мешавад, ман имконияти ҷавоб додан надорам, паёмакҳоро мехонам, аммо мана вақт пайдо карда саволҳо ба ҷавоб медиҳам, аммо на ҳама ба инҳо шинос мешаванд ва гӯш мекунанд. аксарияти онҳо мегӯянд мо дар ютуб даромада наметавонем, мумкин аккаунти онҳо хатост.
хоҳиш мекардам ба дигарон расонед то ки заррае ҳам бошад ба дигарон фоида бирасад. саломат бошед. бо шумо Ширин Ибронова, ҳуқуқшинос буд.